Салом алейкум, ҳамсаҳбони азиз, то чикор. Эътикоф дар бораш гуфтаем нашунда ки эътикоф маънош чиест? Мисол ки дар рояти Қуръон омадагиаст ки касе аз шумо мисол ки эътикоф карда мешавад, яъне ки дар танҳоӣ бо Аллоҳ таоло будан аст. Касе ки эътикоф мекунад, эътикоф маънош ин аст, калимаи эътикоф ки гӯшанишинӣ кардан, аз ҳама гапи дунё дур мешавад. Инсон дар масҷид рафта менишинад. Ин дар моҳи шарифи Рамазон эътикоф шудан бисёр чист аст. Чӣ мегӯянд, барои инсон чӣ хел хуб аст барои ибодати инсон. Имони инсон хело бақувват мешавад. Эътикоф ки вақте ки шишт ёки тиловати Қуръон мекунад, тавба мекунад аз Аллоҳ таоло. Эътикоф нишастагон ягон гапи чӣ мегӯянд дунявӣ намезананд бо одам вақте ки дар масҷид мешинанд. Вақте ки дар духтараи хобгоҳи мо дар эътикоф нишаста буданд, мерафтем, бо мо гап намезаданд. Оё гуфтанд ки мумкин нест гап задан. Гуфтанд ки гапи дунявӣ дар ин ҷо мо гап намезанем. Дар ин ҷо омадем ки фақат Қуръон хонем, ибодат кунем. Бо мо гап намезаданд. одамои эътикоф нишастагӣ бо одамон гап намезананд. Шавҳар дошта бошад, мисол аз шавҳараш ҷудо меравад, ҳамчи масҷид менишад. Зан ҳамсар дошта бошад, ҳамсараш ҷудо мераванд, дар масҷид менишанд. Дур мешаванд. 10 рӯз фақат бо ибодати Аллоҳ таоло мешаванд. ҳатто дар чӣ омадагиаст, дар ҳадисҳои аз саҳиҳ аз пайғамбар расулам ки аз Абу Ҳурайра разияллоҳу анҳу дар тафсири Ибн Касир омадааст ки касе ки шабҳои мисол қадру шабҳои Рамазонро мисол шабҳои қадр, шабҳои тоқ 21, 23, 25, 27, 29 бо имону бо умеду боварӣ мехезад, дар назди Аллоҳ таоло ибодат мекунад, худовандро ёд мекунад дар он шабҳои мисол қадр, ҳамаи гуноҳҳои гузаштааш то ҳамон шаби ки хестагӣ аст бахшида мешавад. ҳамаи гуноҳҳои кардагиаш бахшида мешавад дар он шабҳое ки инсон шаб зиндадорӣ мекунад дар моҳи шарифи Рамазон. барои мо бояд ки шабҳои чӣ мегӯянд тоқи қадр бояд ки чӣ накунем, аз даст надиҳем. лекин шабҳои Рамазонам ки агар ки аввалаш касе ки агар ягон шаб бишина дуо кунад, инам барои мо хуб аст ки гуноҳҳои то он вақт карда чӣ мешавад, бахшида мешавад. савол мекунад ки моҳи шарифи Рамазон чӣ қадар барои мо мисол моҳи аҷиб аст ки дар ин моҳ рӯза мегирем, гӯш намешавем, барои рӯза моро Аллоҳ таоло аҷр савоб медиҳад. Намоз мехонем, барои намози хонем Аллоҳ таоло аҷр савоб медиҳад ки гуноҳҳои гузаштаамон бахшида мешавад. Тиловати Қуръон мекунем ки Қуръон дар рӯзи қиёмат моро мебиёд, шоҳидӣ медиҳад, моро сабаби наҷот дар қиёмат мешавад. баъд ана чӣ мегӯям, вале бо дигар чизош ҳаст, нақл мекунам барои шумо дар видеоҳои оянда дар бобати шаби қадр чӣ хел фазилати чӣ хел бузургиё дорад. ҳозир фақат ҳамин шабҳои аввалша касе ки тавонад ягон таҳаҷҷуд худшо одат кунонад, касе ки одат кардагӣ нест. Касе ки одат кардагӣ медонанд чунки шаби қадр шабҳои чӣ мегӯянд таҳаҷҷуд чӣ хел қиёмул лайла. Касе ки нахондагӣ таҳаҷҷуд мисол қиёмул лайл кардагӣ нест, оҳиста оҳиста одат кунонед то шаби қадр тайёр мешавед иншоаллоҳ. хоб, зинда саломат, хонавод саломат бошед. Подписаться, лайк, поделиться фармӯш намедонам шумо.